салом алейкум дӯстони азиз, духтарако салом алейкум. Фақат и гапои ма барои занако дахол дора. Гӯш кунед, духтарро, занҳое ки дар хона бекоред, биёем қатъи мо кор кунем. Оз мо фаберликда кор кардистем, чӣ хеле ки медонем. Ва ина ман уже насиб ба наздикии мошин ма алиш мекунам. Аллакай пули мошини дигара ма кор кардагиам ва хурсандам ки фаберлик ҳам хеле имконият мекард ки дар хона шишта фақат интернет дошта кори нағз кунем, соҳиби оилики нағз шавем. Барои чӣ ман видео бисёр намекунам? Барои ки ай ютуб фоида нест. Ман даҳвайнои ҳамон фоидаро ай фаберлик гирифтестам. ба ҳамин хотир видео дар ютуб камай ва касоне ки мехоҳанд қатъи мо ҳамкорӣ кунанд дар фаберлик, мо ҳамаша хушрӯ мефаҳмонем шумо да мо одамон уқа бисёр нестае ки мисол ҷавоб натиентон. ҳар я нависагитонда сразу ҷавоб метиҳем, сразу мефаҳмонем, ёрдам мекунем. Бо гуфтаестам нашиёте ки бор харидан дар кор шумо зиқ нашаве, ҳамон борро барои хона мехарем. Манам аввал манам ранги шумоем, серпил нестам. Манам аввал ай нахаридам. Ано мо чанд чизе ки барои хона дар кор харидам, исфандиёр на кичиқ-чиқ. Ана баъд оста ина уже ма тонистам ки бисёртар оилӣ кор кунам. пули нағз хулоса ма кор мекунам, рақамамона мемонам, бинависем, шумо да ҷавоб метиҳем ҳаматонда ва ҳаматона мехоҳам ки ранги мо кор кунед, соҳиби пули худтон шавед. Шавҳартонам пул биёрад, нағзе ки пули худтон қатъи бо метавонед ки чизе хоҳед худтон харед. Шумо биҳамишам вақтона дар интернет мегузаронед, 20 минуттона расход мекунед, тамом оилӣ ки нағз мегиред. Инами рақамода бинависем, ҳамаша худам шумо да мефаҳмонам. Чиай номуш хушрӯ натофтеста неки и ай фаберликай. Ман рости гап ай фаберлик бисёр чи ки маҳқул нашавад шумо да тавсия наметем. Неки ана мира восстанавливающий тоник для лица ҳамха зурай бигирен, заказ кунен. Даже метавонед ки нами номерои мондагим бинависен, заказ кунен. Инами одамое ки чени ман мисол синусолошон занако беҳад зурай рутам хатар ранг мекунада свежи. Ман масалан сари роҳам мешум мекунам. бо бегаи омадам, агар ягон косметика боша ба ҳамин мисол бояд наравонӣ, не ки ман ба ҳамин меравонам, бо айболои равондагим я бор дига мекунам. ҳамхе рут свежи да ну саҳар хестагим ҳамхе рут свежи мешава. хеле хел мекунам ки ҳамин чиқа тоза кадак рӯи мара. ай фаберликай метонен ки шумо мира заказ кунед. Иним рақаморо мемонам. уқа қимат нест, арзонай. Бидроим бинависен, нашёт корам, чӣ хеле ки гуфтам, анами рақамода бинависен. аппаратура мефурӯшанд, нигоҳ кунем, мумкин ки шумо амиёд дар кор боша. амия таъмира мехаре уже тамом. ҳисоб кунед ки ин моҳа харидтон накарде. моҳи дигар намедонам, бо ягон сковородка мехаре, бо ягон чизи дига мехаре. умуман ҳама чизое ҳаста ки шумо дар зиндагӣ дар кор мешавад. мисол ҳамаи ҳамин чиз дар хона шумо дар кора. барои ҳамин шумо метавонед натарсида бидроя мода бинависед ва яҷоя кор кунем. ҳар моҳияч барои хонатон мехаре, ҳам инчунин оилик мегиред. дар иҷо ҷадвали оиликҳош ҳаста. масалан як кас не чанд кас аллакай кор кардаги оилики нағз гирифтаги. ҳамин ютуб нигоҳ кунед, чанд ка блогеро дар ҳамин соҳа кор кардистиам. барои ҳамин духтаро вақти даст натиҳед, бидроен қатъи мо ҳамкорӣ кунем. бака подписчико нигоҳ кунем, мо чанд кас рафтестем. як ду се транспорт нест. гарчи мо ҳамақа одам рафтестем. ҳамақа одам рафтестем хонаи блюда тж. хонаи блюда тж. ҳаятонем бугу куҷо да мегирем. вообще-то ҳамакаса деразени хайрот кардем. оне ки мо ҳамакаса нарафтестем, мегӯдак чудакози таксида савор мекунам. хонаи биби мераванд, мо хонаи блюда меравем. ана чӣ гуфтанидам, зодрӯз будай сари рӯшон омад ки зодрӯзай, короче зодрӯз мерем. майли таксида шиштем. каси да пеш шитага ва пул метия. рӯшон да пеш шитага. захонашам хелайда такси шинира
موقتی من اینجا کسی در پیشینه هم پول میده رخشان تلفنی بلو داره گفته اول تلفنش نمیدونه آدرسش نمیدونه ما رو برده است که ما دو کس بودیم سه کس شدیم قدی هیچ میبینیم از 4 کس میشیم 4م کس ما ناز میبینه فرامدیم نه خریب موش مشکم ایجی قدق ما اینجا را بینه دوجش داره اومدولا کاراج پیش خود اگجا باشه که مایتا ایجا پیش خود نداره بیام خک زره подписчикой на خونه بلوده ما گفتم که بیا تورت برای میگه وقتش تورت پس تورت چیکار میکنم خیلی گفتم سیمولیش نه برای زودروز میگه نه و تورت پس تورت نمیبره نه подписчикой اومدیم میمونی ای رحمانی جرا تشکیلی اومدیم تماشا بود یا همش دیشنه یا همش دیشنه ما تشکیلی اومدیم کردم مرا نشون میتن در ویدیوشو برام برقص نشون میتن شو وقتی که من افت بوجاسای میگم مرا نشون نتیه میگم مرا بجای نشون میدم من میگم برقص نشون میتن همه جون پوز نه پوز نه تماشا بینو اینا بیا بکو همیورا خو اینا میورا بیرم بکو ها نشون ده مرا نشون میتن کو نشون ده پورا نشون بده فقط میدونم آدما تو میدونن باز میبینم زودروز که سنی کدام وشید نشود پابیجیتیله پابیجیتیله همین روز دو میکنیم طرفی ما شود значит یگان نوگری میشه барабан кати капсула дар хошо рой ширин ози ина ами апай хосият як бигирум бas سرش میکنیم ҳами 4 кас омадагиам دستی خود را بوسه کن یا بیا تاخر یک رو دیگه تاخر نرس رخشان نرس میدیدیم جدت داشتیم کی داد نکو خالی издеваться кадиози ҳамин истодиста бо ики буд мара салом нагуфт шоиф очбентен бо шоиф подписчик хидмаевай дода нарасиш дига ки немидам ки места я бачака мамон додум агар дида бошед ко касал будай даст кияй дарададастай ҳаму гудакча салом раҳмат памир киша мера ягон чихрем тои тормаашна имия давида када намиёи хонамон наздикай хоначон удом алфия хонатон омадам давай як круг дига короче сыни худшон истот фортуна не в нашу пользу нигоҳ кунен гӯштуда ҷа гӯспанда мерен центр города мо центр мерем ҳа шумо хайр давай алоқаде сумкатёрша набине рафт цвети да массаж тела чӣ дахл дорад наметонам охра может ҳама комплекс айдам ҷойҷа вай будай намиҷаак хонаи блуда будай сараки раҳда будай занакаки нас ёшаки майдачаак детский парк омадаем ҳамиҷа да видеои манижер сёмка кунем камарами сад баргомафулан куҷода будам у поле ити куҷода буд дида будам ҳамҷода